дар нишасти хабари ҳоким хулуқзода раиси Банки Миллии Тоҷикистон иброз намуд ки то 31 декабри соли 2022 дар ҳудуди ҷумҳурӣ дар маҷмӯъ 64 ташкилоти қарзӣ аз ҷумла 15 банк ва 49 ташкилоти маблағгузории хурд фаъолият менамоянд. шумораи умумии воҳидҳои сохтори ташкилотҳои қарзӣ дар интиҳои соли 2022 1862 ададро ташкил намуда нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 7 адад зиёд мебошад. гуфта шуд ки дар соли 2022 теъдоди қарзҳои додашуда афзоиш ёфта, ҳаҷми умумии онҳо 14.4 миллиард сомониро ташкил дод ки дар муқоиса ба соли қаблӣ 700 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар ханаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати 31 декабри соли 2022 дар маҷмӯъ 64 адад ташкилотҳои қарзӣ аз ҷумла 15 банк ва 49 адад ташкилотҳои маблағгузории хурд фаъолият менамоянд. шумораи воҳидҳои сохтории ташкилотҳои қарзӣ дар интиҳои соли ҳисоботӣ 1862 ададро ташкил медиҳад ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта нишониёна 7 адад зиёд гардидааст. дар соли 2022 ҳаҷми умумии қарзҳои додашудаи ташкилотҳои қарзӣ тамоили зиёдшавӣ дошта маблағи 14.4 миллиард сомониро ташкил намуд ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта ин нишониёна 700 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар идомаи нишаст ҳоким хулуқзода раиси Банки Миллии Тоҷикистон гуфт ки он маблағҳое ки аз Федератсияи Русия махсусан аз ҷониби шахсони воқеӣ ба кишвари мо ворид шуданд характерҳои гуногун доранд. аз ҷумла 15% аз ҳисоби содироти молу маҳсулот, 20% маблағҳои сармоягузорӣ барои харидорӣ намудани хонаҳо мебошанд. аммо вобаста ба 65% боқимонда ҳоким хулуқзода маълумот надод ва дар ин робита қайд намуд ки қисми зиёди маблағҳо тариқи воситаҳои электронӣ пардохт гардиданд ва Банки Миллии Федератсияи Русия низ аз додани чунин маълумот худдорӣ намудааст. он маблағҳое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад махсусан аз шахсони воқеӣ характерҳои гуногун доранд. он маблағҳое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо ворид мешаванд 15% ин маблағҳо умуман аз содироти ин ё он маҳсулоте ки ба Федератсияи Русия содирот карда мешавад аз ҳисоби онҳо аст ва инчунин 20% ин маблағҳои сармоягузорӣ аст, чунки онҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон барои хариди хонаҳо маблағ мегузаронанд. асосан маблағҳо дар соли 2022 ба воситаи воситаҳои электронии пардохтӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардиданд ва чиқаре ки шумо медонед Банки Марказии Федератсия низ аз додани чунин омол худдорӣ намудааст. дар робита ба устувории қурби асъори миллӣ ҳоким хулуқзода раиси Банки Миллии Тоҷикистон гуфт ки тибқи ҳисоботи эмпирикии Банки Миллии Тоҷикистон устуворшавии сомонӣ дар соли гузашта тавонист ки 8% таворрумро дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешгирӣ намояд. дар масъалаи устувории сомонӣ нисбат ба асбоби озодтабдилшаванда махсусан нисбат ба доллари амрикоӣ, рубли русӣ ва евро, албатта мо агар ба тавозуни савдои ҷумҳурии Тоҷикистон назар афканем, пас бибинем ки тавозуни савдои мо 7.3 миллиард сомониро ташкил медиҳад. барои ҳаминам чӣ қадар ки мо сомониро бақувват кардем нисбат ба асбобҳои озодтабдилшаванда махсусан нисбат ба доллари амрикоӣ ин ба нафъи иқтисодиёти мо буд ва тибқи он исlohотҳои эмпирикӣ ки дар Банки Миллии Тоҷикистон бурда мешаванд устуворшавии сомонӣ тавонист ки 8% таворрумро дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешгирӣ намояд. дар масъалаи қарзҳои хориҷӣ ҳоким хулуқзода раиси Банки Миллии Тоҷикистон зикр намуд ки айни замон Банки Миллии Тоҷикистон аз ягон ниҳодҳои байналмилалӣ қарздор нест ва охирон бақияи қарзе ки аз хазинаи байналмилалии асъор дар соли 2022 боқӣ монда буд пурра пардохт карда шуд. дар масъалаи қарзи беруна ман танҳо ҳамин гуфта метавонам ки Банки Миллии Тоҷикистон имрӯз аз ягон ниҳодҳои байналмилалӣ қарздор нест ва қарзи охироне ки аз хазинаи байналмилалии асъор дар соли 2022 монда буд бақияи он пурра пардохт кардем. ҳамчунин дар нишасти хабари Банки Миллии Тоҷикистон гуфта шуд ки маблағгузориҳои ҳамёнҳои электронӣ нисбат ба кортҳои банкӣ дар кишвар зиёд гардида маблағи умумии пардохтҳо тавассути ҳамёнҳои электронӣ дар соли 2022 6.3 миллион сомонӣ ва тавассути кортҳо 5.1 миллион сомониро ташкил додааст. Сарвинози Сайдалӣ, Равшани Асадулло барои ахбор.